Ҳамин либосе, ки ман дар тан дорам, Худо медонад, бегоҳ онро худам мекашам ё мурдашӯй. Вақте мо мемирем, моро бо исмамон садо намекунанд, мегӯянд: «Ҷасад куҷост?» Баъди ғусл додан мегӯянд: «Ҷаноза куҷост?» Баъди ба хок супориданам мегӯянд: «Қабри майит куҷост?» Мехоҳам гӯям, ки чӣ сарвату обрӯе дар ин дунё пайдо мекунем, баъди маргамон фаромӯш мешаванд. Ин дунёву зиндагӣ он қадар кӯтоҳ аст, ки арзиши бад будану бадӣ кардан надорад. Он чӣ аз сар гузашт, шуд, саргузашт. Ҳайф, бедиққат гузашт, аммо гузашт. То ки хостем якду рӯз сабр кунем, ба дари хона навистанд, ки фалонӣ даргузашт.